Салом алейкум, фалак хушу фақат сухан ки чӣ хизмат кунӣ, гап зан, я сухан. Мекунӣ? Чӣ мане айти сухан ку, ай ман ҷон, фақат гап зан. Хай, аввал мерем бозори Корвон. Корвон? Бозор? Баъд? Я сар формаи хушрӯ мекунем. Ана баъд ай уҷа мерем ресторан. Ресторан? Уҷа ресторани мерем бо? Гап нест. Ана ай ресторан ки биромадем, мерем як торти калон 150 сомаи хушрӯ мехарем. Торт? Чанд сума торт? Баъд? Гап нест, чи? Е, ман қади одам гавесем, ё қади банкомат? Ҳозир ман як дақиқа. Бе ҷура занг зад. Занг бизан. Бор бигу гишнагида бурдум. Ман охира ди. Ай гишнаги шикам дар мишкада. Олавай! Умуро гуфти бихе биё иҷа шидем, охи гишнам ташна миёй ё не? Е, ма айшмо покиза фаромӯш кун, бародар азизи. Ҳаминум охи тан аунам вақт занкалони чӣ гапа намегузарам. Занкалон нестем, как габи мо лезва, бародар, лезва. Ина ма ҳозир омадам, бародар, ҳо. Ай ҳозир мерем ку. Ҳамин гӯшта мезани ай дили хомшурбо. Мига ҳамин шикани гишна чӣ хеле одам гишна ки мона дастуша ношта мехӯрад. Э, ин он э. Ассалому алейкум. Ака чӣ? Бародар. Бошида. Бошида. Ҳамин камтар хом будааст, да? Не, ай бианга. Ҳамин хоб будааст, тақрибан ҳама тенҷа дигар. Ҳамин хомшурбо ҷӯшидаст. Хомшурбо да. Мо ҳамин мақсади мо чия? Мақсади мо қадим меҳмон, қадим меҳмон шиштан як лаҳза ғанимат аст. Ака мегам ки гапи бисёр хара бор, ҳа? Дуруст ё не? Як лаҳза. Бардори, бардори, бардори. Ба хайр бошад, да, ака? Ба хайр, иншоалло ба хайр. Лабай! Ҳа? Чӣ? Э, ту биё шӯхӣ накӣ? Инҷа? Е, е бача. Е, бародари азиз, бахшиши бисёр, бародарак, камтар авқо чапаши. Ҳа? Ҳа? Ба хотири як фурсате ки бисёр ширин аст, гувора ҳаст, муҳаббат дорад, ба табрики гурӯҳи хандоханд омаданд дӯстмуроджони меҳрубону ҳунарманди мо. Истиқбол гиред. Хеле ки дӯст медорем, Донжуан меҳмони мост. اینجا هم عاشقای ریالی باشه که فناگراما کو عاشقای یاد دستا رو بردارن، کو عاشقا فقط. آها، نرمالی نرمالی. سالای پیشش که عاشق نبودیم، فقط خودم تاق عاشق بودم. باور کده این عاشقی هم خداوند دعا میگم، من هر دعا میکنم که در دل ما و شما مهر محبت جا کنم. باور کنه دا این اکن اینا من خودم که بچه که عاشقم باور میکنه یا دختر دوست میدارم، دلم سر تو میزنم. اگر که دروغ بگم دروغ را لکسوس بزنم. باور که عاشق شدم، دلم تو رو چند میزنم. دانجوان کیدت شده افیون و بانگ میزنم. این خیلی خیلی عاشق نشم، کیدت کنک نباشم، همه کیدت کنک نباشم، مهر محبت باشم. باور که اینا سالای پیش اینا مادرمون هستن، اینجا اینا مادرها آه در عاشقی یا صدقه آخی یا در حقیقت عاشق بودن. سالای پیش عاشقی میکنن، میگفتن که اول رفتی سالای پیش 80 بالا ده، اول رفتی نظر به چشمانش کن، دویم به لب و سیم به دندانش کن، چهارم بنگر خال دارد یا نه، پنجم بنشین جانک تا قربانش کن. یکی بود زمانی گذشته آه اکه جوانای حاضر عاشقان، اول رفتی نظر به تلفنش کن، کو آیفون هسته یا که نه، اول رفتی نظر به تلفنش کن، دویم به شد و سیم به کی گردنش کن، چهارم دیگر خانه ماشین مسکو میرند میویا، انا بعد پنجم بنشین دروغی را سر کن، اکه لبشه بشید که خیلی عاشقی نمیشه جوانای محترم. بازم دعا میکنیم همیشه عاشق باشین، تا این کنکرت نگفتی او گپ عاشق باشین، خیلی عاشقی نمیشه. ای دیوانه بدای من هوشیارت گفتم، دیوانه بدای من هوشیارت گفتم، 99 بدای من هزارت گفتم، گفتم گفتم هر آنچه گفتم گفتم، Калкотки сафед пӯшида ба эзорут гуфтум. Барои ҳам ҷавонои муҳтарам ҳар намуд мода дашидаги хеле чизои модарро напӯшед дар хоки потон садқа. Мода ака мода гуфтем бо як модаи дига дар ёдум зад куҷое бурам ҳамин модарро мегум. Ака ҷавонои ҳозира мода да бандам ка футболка ҳам ҳамун таноша бихонед ба бипӯшед модаро бародаро бародарои азиз. Ака як бародармон як футболка харида воима карда рафтеста дар тарафи футболкаш хондем нависдагае ки ин футболка барои занакҳои ҳомиладор. Ано бародармон пушида воима карда гашта аймаи ганда насиҳат дига хеле чизои моддир напӯшед. Ака дочи габано ким хеле гурӯҳ балаҳо баромада хеле чизоро намепӯшем. Ака мода гуфтем анака бармегардем ба сари модаро модарои азизи мо. Ҳар касе ки модарша дӯст медорад як қарсак баҳри модаро мезанем. Модарои азиз ҳамчун насиҳат як чияка насиҳат мекунам. Модарои азизмон ҳама чиро дидам барои гулдухтаракҳои нозанин насиҳат мекунам. Ҳамин вақташ ай тоҷико баромад, бовар мекунед ай тоҷико баромад Рӯдакӣ, Ибни Сино, Бедил, тамоми ҳунармандо ай куҷо баромад ай тоҷико. Баъд яҳудиҳо гуфтанд воҳ и чӣ миллате ки и хеле баровардестай баровардестай ҳама мега агар ҳамин 40 соли дигар сарара и тоҷикоро нагиред глобус ҳам мегиранд. Тоҷико ҳама ба қудрат буданд, бовар кунед кор реалия ман хеле гап мезанам. Мега куҷо донам бедилҳо дили мо ки ҳар як хандаи мо дард дорад. Бовар кунед ман ҳамчун насиҳат гуфтестам. Мега ки агар ҳамин сарраи ҳамёро нагардонем мега тамоми глобуса мегиранд. Баъд моро ихтироъ карданд гавҳораи модармона дар хоки пои модаромон садқа. Ака модарҷоно гавҳораро ихтироъ карданд. Мо ин ҳамиқа бачаи калонем се бор каламон ҳам хеле кинем каламон гаранг мешавад. Ӯ кӯдак нав гардан надора нав таваллуд шидаги дасту почаро мустаҳкам мебанданд алла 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 мегӯянд. Бовар ка ака бо кӯдак калаш дар мекунад охи гира мекунад бо як бор алла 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 мегӯянд кӯдак анташ меравад тамом. Калаи кӯдакоро тухми луқ кардем. Ин ҳами калои мо тухми луқ ба сармо вайрон шид псих шидем миташидем. Ака модаро мо шуморо танқид намекунам дар хоки потон садқа. Мо модарҷономонро ҳамеша дӯст медорем бошанд дар болои сари соябон бошанд. Анаки баъд барои духтаракҳои нозанин гуфтам духтаракҳои ёш ки ояндада соҳиби кӯдакдор мешед соҳиби кӯдак мешед чӣ бисёр памперс бисёр мо пӯшон кӯдакта сарта болои курпачи момагӣ дохиб дингала када мегардам. Ака ҳамчу чӣ мегӯянд насиҳатам ака мо ҳаққи насиҳатам надорем лекин барои духтаракҳои нозанин кӯдакотонро говра кунед не ки камтар кунед. Кӯдако говҳоротонро буроред тори болохонда бимонед ба ҳазур беста. Ана мега дило наздик касе биншин ки аз дилҳо хабар дорад ба зери он дарахте рав ки он гулҳои тар дорад. Ба бозори атторон маро чу ҳарсу бекорон ба дукони касе биншин ки он дукон шакар дорад. Ин дукони пуршакар муборак бошад. Як бор дигар аз номи тамоми бародаро аз номи тамоми устодо ки дар инҷа ҳамаи моро сарҷам карданд муборакбодитон мекунам. Ана барои саҳна дар инҷа устодҳо зиёд бар зиёд ҳастанд. Ҳоле ҳаминҷа бо чақчақ кардан мегирем. Як ҷои рақсу бозӣ мекунем, хушиву хурсандӣ мекунем. Имрӯз рӯзи фаромӯш нашавандаи ҳаёти ҳар яки мост ки рӯбарӯ истодаем. Як бор дигар муборакатон бошад ин ҷамоа. Салом! Салом! Хуб, шогирдои азиз, ман аллакай мана моро бо шумо шинос кардан гуфтана муаллим Тоиров Абдулло. Мана ин назар мавзӯи мо яъне ки дарси фанҳои тарбиявӣ. Ана ки мо бо чӣ кардам дар кор? Сараввал дар бораи адаб, одоб, рафтор, гашт аз хона ба мактаб, аз мактаб ба хона омадан кам дар бораи шумо суҳбат мекунем ва баъд аз он шиносоӣ бо шогирдҳо. Бо шогирд? Раҳмат, саломат бошед. Хуб, ана ки ҳозир ман як якта мепурсам шуморо. Раҷабов Суҳайлӣ, лутфа бугӯ. Хуб, Ҳакимов Гали худати? Доска бугӯ. Саидов Ма. Доска бугӯ. Рост ме, и қадам, и қадам рекавори. Чанд сола хондест той? 17 сол шуд муаллим. Қади ки хондеси 17 сол шид? Қати неми. Эй, и чӣ сара даҳана, и чӣ ҳола, и шабина, и чӣ хеле, чӣ ба ту ба ин форма хеле мактаб меоӣ? Чаро ман шуморо гуфтам? Хуб, ота чӣ кора? Устод, падари ман гаишник аст. Гаишник? Зиндагӣ чӣ хеле зиндагӣ? Зиндагӣ 100% аст. Ота ту чӣ кора? Отаи ман? Отаи ман налогай, устод. Баландтар гап зан, чӣ? Налогай! Зиндагӣ чӣ хеле зиндагӣ? Ай мешава, айри миллион ай. Э, қанд қабза, қанд қабза. Отаи худо чӣ кора? Устод, Отоя ман такси кор мекунам. Зиндагӣ чӣ хеле зиндагӣ? Устод, агар отоя ҳар дамо намешид ку, зиндагӣ мо ҳам тенҷ мешид.